Бача бобоша навардӣ? Чира? Севангу. Набудам, қачиз буд овардам шу. А бача ту неовардӣ? Ман фуромӯш кардам. Намехез магазин бирай? Э, ман намерам. Чима намера? Э, наура рӯи кибрава. Э, ҳар рӯз ман мерам дига. Э, ман намерам. Чима намера? Э, ман урусида систам. Чӣ хела бача намедонисти? Тоистона қадима кор мекарди, 100% медонисти ку? Тоистонда ман чётко медонам урусира. Зимистонда ман систам урусида. Чӣ хела зимистон сис медонӣ? Охи қариби соли навай урусира қина гап задам. ҳамдами дерим хай набоша, ҳамдами дерим хай набоша, меҳмону ширин хай. Чияй? Бия бин бачара. Чо кадай? Э, биё бирем. Э, биё бача, я кӯмакш кунем. Э, тоҷика? Урус нестай? Э, тоҷика. Тоҷикӣ? Э, биё дерс мерем. Э, бача, биё ягон гапш бугӯ охи. Чӣ гапш бугӯ? Хинак хӯрдаст, э, бача. Хинак, хинак. Ях кадай? Мен бир ягон чӣ бихари пӯшӣ. Майли, э, рафтем. Э, биё. О, салом алейкум, шузе. Каналже, саломатиятон соза. Ака нашинохтум. Чӣ хел нашинохтӣ, ма бача? Ту мара чӣ хел намешинохтӣ? Ту амун кӣ ҳастӣ? Савдогар дар бозор нестӣ? Не, ман ягон савдогар нестам. Чӣ савдогар нестӣ, а бача? Ман тура 100% мешиносам ку. Ту амун такси чиз нестӣ, кулода такси мезанӣ? Не, ман ягон хел такси таксизи нестам. Хел такси нестӣ, а бача, чера дар ҳаво қабна шиноса ки ман митра бисёр дакчо дидам. Ба ту ба фикр духтури дандон, яъне ба амуҷо ман дида дидам. Эй, ака, ман ягон хел духтур пухт нест. Медонӣ ман киям? Э, нимҳои ту духтур нестӣ. Ту ака, ака, ки ту ака? Ози мебинӣ ман киям. Официант. Лаба академ чӣ накунӣ? Суми нами шашлика инай мардак метам. Чӣ хеле сумира ман метам? Ман сум надорам. Сум надорӣ, уна пасудои ношушта. Чӣ хеле пасуда? Хе бирем нишонат метам. Э, ака, ту аввал раиси музей набудӣ? Э, ман раиси ягон музей пузей набудам. Ман ҳамун аввал раиси пасудамой кардам. Рафтем ҷа. Ай. Салом алейкум, ҷумъахон. О, салом алейкум. Сози хуби, бача? Шукри худо. Кор борам асода тинҷай? Мешава, шукри худо. Мешава. Э, бача, и қасум дар кор шидай. Суми чӣ? Суми билет. Аз куво омаданӣ? О, мегум бихезим биём ака. Чо мекунӣ ганҷ аз барф зада, ина Тоҷикистонам барф зада каноли. Чанд сум дар кор ту? Я 6,5 ҳазор, 6,5-7 ҳазор сомонӣ да. Майли, гап нест, роид мекунам. Э, гап нест, бача. Роӣ кунам номи фамилия, фамилия роӣ кунам амолиан? Оз ту дар ҷоӣ? Даам пеш почтаям, ям пеш почта дар расидам. Бес, бес, айму ҷод наҷам. Ози ман через почта заказат мекунам, упаковкат мекунан, арзон меоранад. Дар бари рӯ ҷонамон, дар бари рӯ ҷонамон. Хон, инҷа чӣ мекунӣ? Бача, хон? Бача, чӣ мекунӣ ту инҷа? Сӯза кат, инҷа хуб. Чӣ мекунӣ ту инҷа? Ҳеҷ нами хона ка омад, шунавадам, шав як квартира биромадам. Уман ба та доншна наёфтам, дон кадом доншна. Зан зан ису ису гуфтак. Я ҷома кор мекунем ба сара мегум. Хе биё бирем, дидам домшане ки надом чандум этаж да зиндагӣ мекунам. Хе биё. Ака дида точно хонаша дида, ҳа? Але рав гарду зина мерасем. Ин ами дом дай ки надом да куҷош зиндагӣ. Занг мезанӣ ака? Надом занг. Занг. Вақти хнакар. Бача боиш киё? А Мустафо. О, салом алейкум ака. Сози хуби ака? Бешава раҳмат, сози худо. Ман ҷумъахон овардам ака, ам тай дом тондаема. Ам хонаи худ бад акаи Зафарда буд? А, анам хона акаи Зафар айку, баргиш хона акаи Ҷамшед ай, усудиш хона акаи Ҳамза, баъд акаи Ҳамза исмтар мегарди ки хона акаи Дилшод ай, анам акаи Дилшод акаи Ҳамза, акаи Акбар, акаи Ҷонибек, акаи наи ки айку, Собир ай, Ҷобир ай, Қобил ай. Ана ки баъд ай пара хона апай Бинавша ай, Мерангез ай, Дилафрӯз ай, Ҷамила ай, Зилқада ай, Зулайхо ай ку, ана баъд бари амуда ай торги ай чорум этаж сар мешавад. Ай пара хона акай Рамазон ай ку, Рамазон инаму раис, анам хона анаму ай баргиш да як хонаи дигар, хона акай Ҷамшед ай ку, анам хона акай Ҷамшед ду гулак дора, як сифи на, як сифи 11, нав мактаба тамом кард уш. Анаму ай баъд тори уда хона акай ки ай Ҷамолдин, анам хона ка Ҷамолдин ай парам ё ки ду духта дора ку, як сиф 4, як сиф 6, занаш 55 сола, 75 кило мея. Анамура баъд ай параш, анам бари хона анамода хонаи сафари мотосиклчишона, хонаи бобоҷони эшон ай ку, хонаи бобоҷони амвае, баъд таи ҳамаи ҳамин хонаҳо да подвал ай ку, анаму подвал да моем зиндагӣ мекунем. А бача. Э музикаша гӯш.